Салом алайкум, дӯстдорони Инглишкада. Умедворам, ки ҳар куҷое бошед, тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Хуб, дар имрӯза дарс боз ҳам қоидаҳои хонишро идома дода, якчанд боқимонда қоидаҳои хониши ҳарфи эро гуфта гузашта ва аз садоноки дуюм, ҳарфи и, ҳарфи и шурӯъ мекунем. Дар канал обуна шудан ва тавсия кардани каналро ба дӯстонатон ҳатман фаромӯш накунед ва агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. Хуб, биёед, дарсро шурӯъ мекунем. Қоидаи якум: агар ҳарфи а пеш аз таркиби ҳарфҳои i, a, i, a омада бошад, якҷоя бо онҳо эя хонда мешавад. Мисол: hair, hair, мӯй, hair, fair, fair, намоишгоҳ, бозор ва маънои дуюм зебо, fair, pair, pair, ҷуфт, pair, stair, stair, зина, stair. Тамошобинони азиз, ин буд қоидаи охирини хониши ҳарфи а. Акнун шурӯъ мекунем ба қоидаи хониши садоноки дуюм. Агар ҳарфи и дар ҳиҷои кушода омада бошад, и хонда мешавад, яъне и каме дароз. Яъне агар дар калимаҳои якҳиҷогӣ дар охири калима ояд ё пас аз он як ҳамсадо ва як садонок ояд, дар ин ҳолат мо онро и талаффуз мекунем. Мисол: he, he, вай, eve, eve, арафа, шаби ид, eve, evil, evil, бадӣ, хатокорӣ, evil. Мегузарем ба қоидаи сеюм. Агар ду садоноки и паси ҳам омада бошанд, дар якҷоягӣ и талаффуз мешаванд, яъне и дароз. Tree, tree, дарахт, green, green, сабз, green, street, street, кӯча, street, sweet, sweet, маънои якум ширин ва маънои дуюм ширинӣ, sweet. Хуб, мегузарем ба қоидаи чорум. Агар ҳарфи и пеш аз садоноки а омада бошад, якҷоя бо он и хонда мешавад, яъне и дароз. Мисол: tea, tea, чой, tea, clean, clean, тоза кардан, clean, team, team, гурӯҳ, даста, team. Хуб, истисно: break, break, маънои якум шикастан ва маънои дуюм танаффуз, great, great, маънои якум бузург, калон ва маънои дуюм хуб, олӣ, great, steak, steak, тиккаи гӯшт, steak. Хуб, мегузарем ба қоидаи панҷум. Агар ҳарфи и дар байни ҳамсадои с ва садоноки ай омада бошад, якҷоя бо садоноки ай и хонда мешавад. Ceiling, ceiling, бом, сақф, ceiling, receive, receive, қабул кардан, receive. Хуб, тамошобинони азиз, барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Умедворам, ки ҳама қоидаҳои хониш барои шумо фаҳмо ҳаст. Агар ягон ҷой нофаҳмо бошад, ҳатман дар комментария нависед. Боқӣ саломат бошед.